Дӯрон азиз, салом алейкум. Қарор доридем дар мағозаи фурӯши ман ҳамин дорувориҳо ба номи Деҳқон як. Ака Хуршед, Деҳқон як, мана ин директораш бародарамон ҳоҷи Хуршед. Ба шумо чӣ гуфтаниям? Мана кадом мехоҳад, ки либосҳои махсус барои дору пошидан харидорӣ кунад, дар ҳамин мағоза ҳаст. Рақами телефонро мебинем, пурсед нархаш чанд пул, мегӯяд ба шумо. Мана ин даҳанбандакҳо ҳаст, ба тоҷикӣ чӣ мешавад? Моск мешавад, москҳо ҳаст, маска мегӯянд ку, маска, даҳанбанд. Айнакҳо ҳаст махсус барои дорупошӣ, дастпӯшакҳо ҳаст. Хулоси гап, дар ҳамин мағоза ба ғарз аз фурӯши ман ҳамин дорувориҳо ва мана ин дигар заҳрхимикатҳову дигар чизҳо, фурӯши ана ҳамин чизҳо ҳам ба роҳ монда шудааст, ки махсус барои боғҳо, коркарди боғҳо. Мана даҳанбанд 20 сомон будааст, айнак 15 сомон аст, айнак 20 сомон аст. Ин либосҳо чанд сомонӣ, яке ора пурсем? Дар либосҳо, аҳа, либосҳо 90 сомонӣ, либоси зардаш 120 сомонӣ. 15 сомонӣ даҳанбанд. Мана вақте ки шумо заҳрхимикат мезанед, мана заҳрхимикатҳо, фунгицид, заҳрхимикат, ҳамааш, мана бинед, чанд намудаш: гербицид, акарицид, инсектицид. Вақте ки мезанед, ҳатман бояд шумо истифода баред аз ҳамин либосҳои махсус, ки ба саломатии шумо зарар накунад. Анако доруҳои ман гирифтагиро бинед. Доруҳои манам барорад, Хуршед. Ман анамин дору Ураган ном дорад. Ман алафро задам, алафро ба пуррагӣ кушт ҳамашро. Барои омода боз гирифтам, гирифтам Супер Топ, чунки ман 3 рӯз набудам, рафтам омадам, нокҳои ман ҳамаш баргҳояш анамихел, анамихел ҷондоракҳо ҳаст, анамихел. Ин русӣ ми, Россия ми производство. Малаху манам ино ҳамашро мекуштааст муқобили касалӣ. Ҳаминҳоро гирифтам, ки то рафта. Инчунин айнак гирифтем ва даҳанбанд гирифтем, то ин ки мо дору заданда худамонро бедарар гардонем. Ҳамдорони азиз, метавонед муроҷиат кунед ба Хуршед, аз ҳамин чизҳо харидорӣ кунед. Ман телефони Хуршедро дар болои эълон мемонам. Ба диққататон раҳмат.